рушди соҳаи кишоварзӣ омили муҳими фаровонӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани арзиши молу маҳсулот ба ҳисоб рафта, дар сурати баланд бароштани ҳосилнокӣ хоҷагиҳои деҳқонӣ манфиати бештари иқтисодӣ ба даст меоранд. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суд гӯшаҳои деҳқон, бозорҳои сарироҳӣ амал мекунад ва деҳқонон ҳосили рӯёндаи худро бо арзиши дастрас ба харидорон пешниҳод мекунанд. соли равон дар вилояти Суд ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъоварӣ гардида, нишондиҳандаҳо назаррас арзёбӣ мегардад. дар ин бозорҳои сари роҳӣ ки дар ҳудуди шаҳри Истаравшан, ноҳияҳои Деваштич ва Спитамин амал мекунад, ҳамарӯза маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ аз қабили пиёз, картошка, сабзӣ, полезӣ, меваҷот ва ангур ба фурӯш гузошта мешавад. сокинони мамлакат ки тавассути шоҳрҳои Душанбе чаноқ аз самте ба самте сафар менамоянд, аз ин бозорҳои сари роҳӣ дилхоҳ молу маҳсулоташонро харидорӣ мекунанд. деҳқонони шаҳри Истаравшан мегӯянд ки дар натиҷаи меҳнат ва иҷрои корҳои агротехникӣ соли равон ҳосили фаровон ба даст оварданд. 1 гектар заминам ай сахмам амивон ангур кордага мена фурӯхтасиям мардум ба имсол нақс шудаги ҳосиламо халқ гирифтааст. 2 гектар замин дорем, пиёзу помидор, макка ҳамин хеҷзо мекорем. пешвои миллат раҳмат мегӯем ки ҳамин шароитро ба мо фароҳам овардаги ҳастанд. ҳамаша бирова достем, озод фурӯхта истодем. барои фурӯши маҳсулоти полезӣ дар ҳудуди ноҳияи Спитамин бозорҳо амал мекунад. ба иттилои масъулини фаъолияти ин бозор мавсимӣ буда, моҳҳои июл, август, сентябр ва октябр ҳамарӯза то 15 мошини боркашон маҳсулот ворид ва пешниҳоди харидорон мегардад. фурӯши полезӣ дар ин бозор ба табри яклухт ва ҳам чакана ба роҳ монда шудааст. барои боз ҳам беҳтар намудани шароит, маъмурияти бозор нақша дорад ки соли оянда корҳои бунёдкориро вусъат бахшад. мо барои деҳқоно соябон, ҷойҳои истироҳатӣ, ошхонаҳо муҳайё кардагием. деҳқонон тарбизи харбуза оварда дар ҳаминҷа бо нархи арзон ба фурӯш мемонанд. ҳосилнокӣ хеле хуб буд, хеле нисбати соли пешина хеле беҳ. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои судманд аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суд, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ дар вилоят давра ба давра зиёд мегардад. ташкили гӯшаҳои деҳқон, бозорҳои сари роҳӣ тадбирҳои муҳим дар самти фурӯш гузоштани маҳсулот бо арзиши дастрас ва дастгирии хоҷагиҳои деҳқонӣ маънидод мегардад.